Партия набудед. Вагон 2016, CRD 133, 125 ҳазор сам боз савдо меша. Хоб, рафтем салон ба. Так, намудои обшивка, до электропакет, центр замок, переключатель, боковинка, намудои салон, сиденье, сиденье тоза аст, балкаш ҳаст, потолокҳо камутун изи балон ҳаст. Так, намудои рул, мультирул будааст. Пробег 199 ҳазорта нишон додааст. А приборо, кондитсионер, подогрев, обогрев ҳаст. Так, антискольжениешам будааст минҷанда, бана, антискольжение. Так, намудои скорость механик шиштаи, скорость механик шиштаи, намудои бирка, намудои бирка. Хеле ки инҷоям гуфтага, инҷоям 2016. Балоно, балоно, протекторош ҳаст. Ящикчи барои запчасть аст, балонои пешу пӯш, протекторош ҳаст, чанд фоиз намедонам, хай, аз худ нагӯем. Оцинковки ини борташ нав. Хач хеле гуфтем, запаскашам протектораш ҳаст, запаскаам протектораш, защитникҳои ини худи мотор ҳаст тагашанда. Так, намудои обшивки тарафи пассажирка, торпеда, торпедош тоза, чӣ хеле гуфтем, сиденье инам тоза. Маълумотро бояд такрор мекунем. Вагон 2016, CRD 133, 125 ҳазор сом боз савдо мешавад. Маълумоти пурра дар сомони кифоя нуқта тж.